ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар гардиши фабрикаи ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. Аз ин тараф роҳ ба сӯи мост 46 микрорайон, аз ин тараф Ленинград ва роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир мебошад гардиши фабрика. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва марҳамат худи бинои истиқоматӣ аз 8 ошшона иборат мебошад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 5 ошшонаш ҷойгир аст. Дар 5 ошшонаи дӯстони азиз бино лифт надорад ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ чихеле ки мебинед ҳамаи падест ва пурраи таъмир карда шудааст. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага се хонага кардагианд бо масоҳати 65 метри квадратӣ дар 5 ошшонаи бинои новостройка. Худи бино аз 8 ошшона иборат мебошад. Бино техпаспорт дорад. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зинда кардагӣ нест. Хонаи нав аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони гиромӣ. дар инҷо даромадгоҳи хона мебошад. ошхона, якум, дуюм, сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ва ҳоҷатхона бо ҳамон. Аз ошхона шурӯъ мекунем. ошхона мебошад дӯстони азиз, тирезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. хона бо барқ ва об таъмин мебошад. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дуюм ҳуҷра. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ва дар ин ҷо бошад ҳоҷатхона бо ҳамон системаи вентилятсия дорад. дар наздикии хона дӯстони азиз мактаб аст, боғчаи кӯдакона, коллеҷи тиббӣ, масҷид, бозорчаи фабрика, бозорчаи Ленинград. бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкил нест. ҳам ба тарафи шаҳри Душанбе, ҳам ба тарафи ноҳияи Рӯдакӣ воситаи нақлиёт зиёд мебошад дӯстони азиз. акнун гап мезанем моҳиди нархи хона бошад 560 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 937 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.